дар сафарҳои худ ба ноҳияҳои кишвар раис ҷумҳури тоҷикистон пайваста бо захираҳои хӯроквории сокинон шинос мешавад. Эмомалӣ Раҳмон даъват мекунад, ки ҳар як оилаи тоҷикистонӣ бояд захираи дусолаи ғизо дошта бошад. аммо бархе аз мақомот ва коршиносон чунин даъвати президентро иҷро нашаванда медонанд. роҳбари давлати мо якм сол нест, чандин солҳо аст ки ба восита муроҷиат мекунад ба мардуми тоҷикистон ки захираи дусолаи хӯрокро захира кунед. ин ту чизое ки шумо мегӯед, албатта захираи дусолаи хӯрок ин ба маҳсулотҳои донагӣ вобастагӣ дорад. ҳамаро дар назар дорам. пеш аз ҳама гандум, маҳсулотҳои лӯбиёгӣ, ҳам лӯбиёгӣ, ҳамин нахуд, мош, ҳамин чизое ки айра нигоҳ дошта мешавад зарфҳои махсуста. иҷрои ин даъват ба хусус барои сокинони шаҳрҳо душвор аст, зеро масоҳати андаки манзилашон имкон намедиҳад, ки анбори калони хӯрокворӣ дошта бошанд. аммо як масъули ин кумита мегӯяд, ки дар шаҳрҳо сардхонаҳои бузург сохта шудаанд. доктор ҳоҷӣ муҳаммад Умар, иқтисоддони тоҷик, мегӯяд, ки чунин даъват иҷро нашаванда аст, зеро сокинони Тоҷикистон тавони молии захираи ғизоро танҳо барои 3 моҳ доранд. қариб тамоми маводи ғизоие ки мо шумо истеъмол мекунем, онҳо муҳлат доранд. аз ҳам муҳлат гузашт, ё талх мешаванд, ё заҳр пайдо мекунанд, ё мепусанд. раҳгузарон дар кӯчаҳои Душанбе низ ин нуқтаро тасдиқ мекунанд. дар ин вақти замон намеша. Барои чӣ? Барои ки қиматиам. Захираам намекунем, ҳар рӯза чӣ ёфтем ҳамона мехарем. Захира чӣ дар кор ин нархҳо ба захира кара нашавад. ин дар ҳолест, ки ба гуфтаи созмонҳои байнумилалии молӣ даромади тоҷикистониён яке аз пастаринҳо дар ҷаҳон аст ва мақомот бояд барои таъмини амнияти ғизоӣ аз тадбирҳои дигар кор гиранд.